خالاجان اوچه میگه کی بیان آنوشونه بندم را اوچه تا گو که حاضر می بیام. مایلش خوب Офах. 20 минут пас мерасам. Хоб 20 минут дадам мактаб мешам. Майли. бачам имрӯз маҷлиси падару модарон буд. аз пушти ҳамин телефон ман гап шунавидам. илтимос телефоната дар хона мон. рав мактабта нағз хон. туғриаёча. шумо ҳаёт ақибда я бор буроин беруна бинед асри 21 аёча. шуморо дар асри 21 ҳамин телефонҳо чунон ба пеш бурдае ки иззату ҳурмат дар асри 20 монд. оча. лабаюча ҷон самир ин кӯдак аллакай калон шудае ба гуфти худаш. дигар Тимура гӯш намекунад. телефона тиеншавуча алло. Ҳеҷ халига бизанӣ. бо фаҳмидем ки дар мактаб хулиганӣ мекунӣ. ака ами оча ма намедонӣ ай паша филм месӯза. ман хулиган нестам. ман зури мактабам. гудак бо ту зури мактабӣ даҳан тавоб гардон ба номи очама бигир фаҳмидӣ. зур фақат худовандае тамом. рава ақиби дарсо чав фаҳмо. биё ака ба гап мезанем. ма оча ки маи гудака баи пеш мефаҳмонам. хоб биё оча ҷон дер шидисай. майлаш худата эҳтиёт кун бачам. майли хайча. Так, здравствуйте. Спокойной ночи. Что? Так, а ну сели все. А ну-ка, выходи сюда. Выходят замуж. Сейчас пойдем к директору и там будем разговаривать. Останови автобус, я прыгаю. Я тебе покажу твой автобус. Не научили тебя здороваться, дома научат. Здороваться с родителями. Бессовестный. احسان دایاداری شروع هم داده بودن ای گیمنازه در بیرون راه گذاشته استیدن کنی شو در بیرون هم میزنیم شون Лабаюча ҷон. самирҷон лабаюча ин додари беақлат боз чӣ гуноҳе кардай? бо чӣ проблема кадай? аз милисахона занг задан. биёен гуфтам. ман як хона мерам либосо малиш мекунем мебиём мерем. майли бачам эҳтиёт кун. Майлаш оча ҷон. и гудак ай хулиганиш намонда. парвардигоро аз ман чӣ хатое сар задааст ки ин фарзанди ман ба ин роҳ рафтааст. гӯш кун додар, ин гуноҳе ки ту кардӣ аллакай дар назди қонун ҷиноят аст. мо кормандони милитсия инсонем, шири одам хӯрдаем. мутобиқи қонун як бор туро огоҳӣ медиҳем. ҳаракат кун ки ин корҳо дигар такрор нашавад. фаҳмо? хуб. хез як бор назди тиреза биё. ҳозир мешавад. ҳозир. Ҳозир. Хез як бор назди тиреза биё. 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 Хез
вай зан кист? очама он ҷавон кист? акамай дидед аз пушти шумо киҳо меоянд? модар, бародар. кани он чӯраҳое ки аз пушти онҳо рафта ҷанг кардию худро доғдор кардӣ. дасти мардонавор деҳ ки дигар ин корҳо такрор намешаванд. ваъда медиҳам сардор. бачам и келин чанд рӯзай на занг мезана на мепурса. нағзай созай як се-чор рӯз шид ки хона шундай очаш мазаш нест. очаш касалай ҳамин сабаб хона шундай. шуморо пурсидеса буд холам нағзаи созай гуфта пурсида будактон. ай ҷабр омадем ма камакак асабон мондаи хонаро камтар дам гирам ба мебиём хобуча. майлаш. салом алейкум. салом алейкум сардор. салом алейкум. ассалом. модарҷони азиз, эҳсон ваъда дод ки дигар ин корҳоро такрор намекунад. ҳамин хел не эҳсон? ҳазор раҳмат ки шумо кормандони милиса ҳастен. саломат бошед модарҷон, мо ҳама вақт ба хизмати модар ватан омода ҳастем. худованд ҳамеша шуморо дар паноҳаш нигаҳбон саломат бошад бошед, худо писарам. нигаҳбони шумо. хуб сардор. саломат бошед, раҳмат. саломат бошен. саломат бошем писарам. худо оли ма қадити нигаҳбонат. ба дар хона гап мезанам. фаҳмо меравем. алло салом алейкум холаҷон. وعلیکم سلام پسرم. назин хола созин саломатиё хуб? خوبم بچه جون. نبیرچم سوز است؟ меша соз. تینجی بود پسرم. дирӯз хона рафта будем холаҷон гуфтан осоишгоҳи шанбарӣ рафта гин истироҳату чӣ хел? بیشتر خودم رو نقص کرده استودم. худо соз бошен. холаҷон бахшиш камтарак ташвиштон метиём. бовар кунӣ як-ду рӯз шид ами духтарчатун якчанд рӯз мешава ки ами ғур-ғур ҷангу ҷанҷол ғур-ғур ҷангу ҷанҷол. хай худо ба шукр ами кор нағзай як тиканун ёфта хурдесем даҳани дари ҳамсоя намерем. ҳами ин нест ана ихе падари ма ихе мо анихе калон шудагим зиндаги мо ана ихе ма вақт шуда ихе набудум ма ҳози ихелим гуфта ҳар рӯз я проблема мекуна я чида ҷангу ҷанҷол. охи холаҷон вақт шуда падаруш мақсад шавҳари шуморам сумдор таваллуд шидагӣ набуд ку. хай оҳиста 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 ба ҳама шид. оли морам ёшем ҷавонем бо оҳиста оҳиста ҳамаш мешава. худованд саломатира тия вақти хуша тия. бовар кунӣ имрӯз очам пурсид ки келин даги ҷой чанд рӯз шид занг намезана. ма гуфтам ки очаш мазаш нест хонашон очаша хабаргирӣ рафта. бо кӯдак овардаи хонаи очам дамондаи хестай рафта. ина се-чор рӯз меша холаҷон трубкаша намебардора гап намезана. بچه جون حالی من زنگ میزنم میفهمونم. хай ку хола шуморам ба ҷои модари занг зани насиҳат кунӣ рав зиндагӣ тақаб аяқиби зиндагӣ чав ҳамаш мешава. худоҷон саломатира тия. پسر جون تو زیخ نشو. حاضر من نجیره زنگ میزنم نصیحت میکنم. از پگاه رفته از پای زندگیش میشود. майлаш холаҷон истироҳати бо фароғат бахшиш ғамтон додум ташвиш додум бахшиш. هیچ گبری پسرم. майла холаҷон майлаш саломат бошен. خوب بچه جون. салом сабирҷон, нағзи дурустӣ? коро хуб аст? саломатӣ нағз? худо ба шукр акаҷон. барои рохатгирӣ омадӣ? бале акаҷон. камбудиҳое ки буд камбудиҳоро ислоҳ кардӣ ҳамаша? ягон камбудӣ нест. ҳама чизҳо ислоҳ шудагӣ? ҳама тоза ягон камбудӣ нест. муштариҳо ҳама
розиям. ҳама чизҳое ки талаботда ҳаст иҷро шудагӣ. ҳама иҷро шудагӣ. ягон камбудӣ нест. ин бисёр хуб аст. фақат як чизи ваъда кардаатро фаромӯш кардӣ. чӣ ваъда акаҷон? як бори дига дар хотир биёре. ҳама камбудию ҳама ваъдакардагию тӯғурӣ шудагӣ? овай ошивадагӣ чӣ шуд? оша мегӣ акаҷон? имрӯз кор зур шавад шашлик мерем акаҷон. оша чо мекунӣ? ба ту барори кор. саломат бошӣ акаҷон. саломат бошӣ. роҳи сафед. обод бошӣ акаҷон. худо нигаҳбони шумо. хоб барори кор. салом алайкум. сози хубӣ? ака сози хубӣ? меша самир сози хубӣ саломатӣ хуб хатсайргирӣ омадем? о хатсайргирӣ омадем. аз рӯзе ки ту кор даҳӣ муштариҳо мода намерасад. акай алдин худованд гуфта айта ҳаракат айма баракат. барори кор бачо. раҳмат. сағрача ҳушюр хай метавона ошава шӯхӣ. апаҷон як ҳафта пас туи духтари холамай курта гирифтем. хоҳар дорум чӣ ғам дорум. апаҷон анаи туфлиёра ман барои шумо харидам. о анаи туфлиёи нава пӯшену туфлиёи арӯситона дига напӯшен. ба ҳамун туфлиёи арӯситон бо пир нашавен. туфлиёи арӯситонам ба ягон кас тӯҳфа кунед. раҳмати калон иқа туфлиёи хушрӯ гирифтӣ. апаҷон ма туфлиёя хариду апа магӯен ай дубай курташа равон куна. майли майли майли. апаҷон оҷон додар хонаат мери? ҳо меравем. ина ҳозир ма тамом кардам ҳозир меравем. ма кӯ рафтесам баромтона. майлаш майлаш ина ҳозир мебиём. назира лабай дадаҷон. бачаам куртаҳои маро утю кардӣ? ҳо дадаҷон тайёр ҳозир мебиёрам. худо умрта дароз куна бача. худо бахтат дия бачаам. дадаҷон лабай камтар дар зиндагимон кӯмакмон мекарден. якду мушкилӣ ҳаст. бо чӣ мушкилӣ ай бачаам? самира на он қадар корош хуб аст ҳозир. духтарҷон охона харидем додем то на. бо чӣ мушкилӣ ай охир? охир шавҳари ту ягон ҷо кор мекунад намекунад. бо чӣ мушкилӣ ай охир нафаҳмидум. ҳечи дар кор нест дадаҷон раҳмат. ҳечи дар кор нест дадаҷон раҳмат. назира саломатитона Назира. эҳтиёт кунен. ма ҳеҷ нафаҳмидум и духтара. алло алло лабай очаҷон. бачаам самирҷон созӣ? нақ соз оча. шумо хуб? ҳа раҳмат. бачаам холаи саида бемор шудай. холаи саида? меомадӣ ҳамура хабаргирӣ мерафтем. озӣ мебиём очаҷон. майли бачаам барвақттар биё. апаҷон мошина нав гирифтам чӣ хелай? зур муборак шава додарҷон насибат куна. раҳмат апаҷон. чӣ хелай самир дамета аҳ мегирӣ? илтимос як хоная гирифтен як умр таъна мекунен бо мошинаш. зиқ нашавед ҳамаш хуб мешавад апаҷон. хайр рафтем. алло салом алайкум. чӣ хели занакҷон? сози саломатиё хубай? ба хона рафта истодам. расидам занг мезанам. авзод беҷо тофтестай. дар хона расидам баъд суҳбат мекунем. хай ҳар корда беҳуда баҳуда зиқӣ накун. рав барвақттар кӯдакаги хона рав. бегонӣ ман мебиём. хоб майлаш хуб майлаш. салом эҳсон. бачаҳо литсеи пеши магазин дар истодагиан намерем ҷошон дошинонемшон. гӯш кун фарух биё дига ҷанг намекунем. аз паи дарсхонимон мешем.
ин корои мо ҳамаш дурӯға оқибат надора. Бачаҳо як чизи ҳаётон набурорен. Оянда Тоҷикистони азизи мо, ватани азизи мо аз мо умед дорад. О, бачаҳо, эҳсон ватане кишидай ку? дасти мардонавор деҳ ки дигар ин корҳо такрор намешаванд. хуб сардар. ростит мега мо бояд як коре кунем ки пага падарои моро раҳмат бигӯянд. чӣ гап ҳаст дар инҷо? шумо дарс надорен? ҳечи не усоҷон, занга юз медироем. кане тез ба дарс даромадем? рафтем бачаҳо. зуд. Заходите. Здравствуйте. Здравствуйте. Говорят, когда младшие просят прощения, то старшие обязательно прощают. А за что? Вы же все сделали правильно. Теперь вы пришли просить прощения? Значит, вы осознали, что вы не правы? Теперь вы понимаете это? От большой любви мы делаем замечания. Мы просто вас учим жить. муаллимаҷони азиз, шумо барои ман ҳам роҳбари синфам мебошед ва ҳам муаллимаи забони русӣ. акнун фаҳмидам ки ҳаққи омӯзгор аз падару модар ҳам боло будааст. аз ҳамин рӯз иборатан ман шуморо ҳамчун модарам дӯст медорам ва иззату эҳтиром мекунам. Ну хорошо, что ты все понял. Значит, в жизни у тебя будет все прекрасно. Дай Бог тебе удачи. Спасибо, муаллимаҷон. Удачи. Да. Сафаралиҷон, меҳмон меояд аз Хитой. Ягон ширкати рентакар медонӣ? ягон проблема нест. ҳамватанони худамон ширкати рентакар доранд бо номи Лосалимо дар ҳамин шаҳри Дубай. тамоми нақлиётҳои замонавиву моделҳои ҷадиду охиртарина ҳамаша доранд. бо махсусан барои шаҳрвандони Тоҷикистон бо нархҳои арзони махсус пешниҳод мекунанд. Метавонем ҳозир равем? No problem. агар хоҳӣ ҳозир меравем. ҳозир медроем, ҳал мекунем, мошиноро мегирем. алло, нағзин шумо апаҷон? Раҳмат, соз, хуб, худатсозӣ? Нағз, худо ба шукр, раҳмат. Худатсозӣ, бачат созай? меша соз апаҷон, ҳама хуб. вақтона зиёд намегирам. апа, агар тонин ягон материали хуб аз Дубай барои тӯи замира ба ман равон кунед. хоҳарҷон, ҳамон шура барои чӣ кардае ки фақат ҳамин чизоро аз ман мепурсӣ? вақташда ман гуфта будамад ки охи шунак биё бизнеси хитак. корои хитак? ана имрӯз омадӣ дар азоб мондӣ. фаҳмо. хубаш равон накунед. ду гапои хунуктона назанед, майли? майли хоҳарҷон, хафа нашав. чизе дар кор айтам мехарамта. то кай ман аз пушти ин шавҳари бепул аз авлодам гап мешунавида бошам? салому алайкум апа. ва алайкум салом. бахшиш як чӣ пурсем мумкине? майлаш пурсен. ҳамин нафаре ки ҳозир шумо қатиши гап задин хоҳаршатон мешавад? ман шумо дая чӣ гуфтаниям? апа бовар мекунӣ беҳтарин зан ҳамон зание ки шавҳар дора, хонаву дар дора, фарзанд дора. бойгарии зан ана ҳамин чиёе? мефаҳмед шумо? ин пулу мол, ин ҳамаш чирки дасте. барои ҳамин имрӯз ки шумо дорен, хоҳарчатона дастгирӣ кунед. худованд шумо даида зиёд метия. бо рӯзе мешава ки хоҳарчатон шуморо дастгирӣ мекуна апа. не ман мекунам, фарзанди падар май чӣ бане? як шӯхиш кардам.
саломат бошен. Чӣ хизмат кунем? Ин беҳтарин ай. масъалаи мошино мошинҳо дар поён тайёранд. Сафаралӣ ба ман занг зада буд. Мушкил нест. Фақат як имзои шумо. мошинҳо поёнда шуморо интизоранд. саломат бошен. раҳмат. саломат бошен. майлиш бародари Майлиш, азиз, бародар. худо нигоҳбони шумо Раҳмати бошад. шумо. хуш омадед. майлаш нағз монед. дугунаҳо фарзандҳоямро бо машаққатҳои зиёд калон кардам, аммо имрӯз ба қадрам нарасиданд. Плохо и одиноко, и плохо у кого есть дети и не обращают на нас внимания. Очень плохо. Вот. Бепадар калон кардам, ҳамаашон хурд буданд. дар се ҷо кор кардаму фарзандҳоямро хӯрондаму пӯшондам. лекин имрӯз калон шуданду модар дигар дар кор нашуд. соҳиби дову даска шуданду модар дар кор нашуд. хайр дар куҷое ки набошанд, худо нигаҳбоншон бошад. асло мисли ман хорузор накунанд онҳоро. У меня совсем никого нет. Сколько лет вы здесь живете? Да, давно я здесь живу. Давно. Очень давно. Родители у меня все умерли. Я осталась одна. И дети умерли. Худо рахматшон кунад. Так получилось, что Бог мне сказал: живи. хайрият пушту паноҳ ҳам дорем. давлат моро намепояд. Ҳеҷ вақт. шукр мекунем. шукр. ҳукумат ғамхори мостай. ای دنیا آسمان بلند و زمین پست. کاش که به فرزندانم شیری سگ میدادم که امروز وفادارم میشدن. خیلی که میگویند یک مادر 10 فرزند رو با آغوش گرفته میتواند و 10 فرزند یک مادر رو با آغوش گرفته نمیتواند. چی خیلی که با مادر کردن ای فرزندای خودشون میبینن. ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Назми, друзьми. Саломатёту Наз. Рахмат, хамаш хуб. Как вы, Лидия Александровна? Все нормально? Все хорошо? нормально, все хорошо. Спасибо вам большое за все, за все. Ягон камбудинисми? Не, хамаш нас. Никаких жалоб. Все Саломат хорошо. бошатон. Все Агар ягон нормально. камбуди бошад аз ҷиҳати саломатӣ, утоқи ҳамшираи шавқат муроҷиат кунедтон, фишоратонро чен мекунанд ва маводҳои дорувурии заруриро ба шумо таъин мекунанд. пас аз 1 соат хӯроки нисфирӯзӣ тайёр мешавад. марҳамат ба хӯроки нисфирӯзӣ. Лидия Александровна, через часик будет готов ваш обед. Пожалуйста, приходите на обед. Большое вам спасибо. Рахмати калом. Спасибо большое. Удачи. тамоми ҳуҷҷатҳои бошандаҳоро тайёр карда монед. Ассалому алейкум. ва алейкум ассалом. бахшиш муаллимаҷон, мо назди апай Саида омадагем. Дар куҷо бошам? марҳамат, ба ин утоқ гузаред, дар он ҷо нишастанд. ягон камбудӣ бошад, марҳамат гап занед. Майлаш, раҳмат муаллимаҷон. ҳамаи ҳуҷҷатҳое ки тайёр карда мешаванд ба пуррагӣ аз шӯъбаи кадро гузаронед. онҳоро ба ман пешкаш намоед. хуб шудааст муаллима. Ассалому алейкум. ассалому алайкум. вай дугонаҷон. худат нағз. саломатият хуб. ой Холаи бачаҷонам, Саида, шумо саломатият назем, хуб дурустен? аст. Нафаҳмидем. Ба шумо чӣ шуд, холаҷон? напурс бачам. шинед дугонаҷон. Шинед, оша. нағз дугонаҷон. Шукр холаҷон, шумо назем, дурустен? саломатият хуб аст. раҳмат бачем, ҳамаш нағз. наход ки маро шумо дар ҳамин ҷо хабаргирӣ биёед. рӯзи сахти ман. маро фарзандонам нигоҳ накарданд.
апаи саида роҳ афтода нашавед. келинатон дирӯз гуфт ки холамро рафта меорам. ҳамин қадараш ҳам гуфтанд раҳмат. то омадани вайҳо ки зиндаю ки мурда. мурдани ҳамун фарзанд беҳ ки ҳамун қадар дову дастка дошта бошӣ модара дар хона бепарастон боша. ман ҳамин қадар бо машаққат онҳоро калон кардам, дар се ҷо кор кардам, азоб кашидам, дастонам обила карданд, лекин ман онҳоро хорузоршавӣ намондам. онҳо маро дар давраи пириам хорузор карданд. чизе кади бар падар ӯро бини аз писар мегӯянд. рост писар. имрӯз нисбати шумо карданд, келино карданд, пага аз келиношон мебинанд. пага ва ёрам фарзанд доранд холаҷон. оҳ господи, дар куҷое набошанд ман дуои хуб медиҳам. дар куҷое набошанд сиҳату саломат бошанд, фарзандакҳои хуб ба дунё биёранд. набераҳома пазмон шудам. худо ба шукр ки давлат ҳаст, ҳукумат ҳаст ки бо ҳамин хел модароро нигоҳ мекунад. раҳмат, раҳмат ба ҳукумат, раҳмат ба ҷаноби олӣ. ана дирӯз он кас ба аёдат омаданд, бо ҳамаи мо ҳам суҳбат шуданд. дили гумон мекунед ки дили он кас зиқ нашуд. ҳатто он кас барои ҳоли мо, барои фарзандои мо ки мо фарзанд дорему дар ин ҷоем нафрат хонданд. бовар кунед ҳамон касам аз одам ба дунё омадааст. модаракатро эҳтиёт кун бачаҷон, ҳеҷ ва хорузоршавӣ намон. очаҷоне, ҳами акай ҷамшеда мегӯ, и қадову дастка, и қатарабхона. нахоҳ як очара нигоҳ карда натунӣ, баре дар хонаи пиронсолон монӣ. мурдани шумо вури фарзанд бе. бачаам, ин хел нагӯ. худо ҳидоятшон кунад. очаҷон, мевагиёро гирен, иниш хурукай. бачаҷонам, инҳоро эҳромҷон дабар. мевагӣ доранд, надоранд? шумо гирен ва ё доранд мевагӣ? хай очаҷон, мо кор равем ки дер мешавад. бачаам, сафари нек, барори кор. худо нигаҳбонат бошад. омин. майлаш, хуб очаҷон. салом алейкум ака самир. о шурик, сӯзи акаҷон тенҷӣ? хона барем охи. фақат то қамихир акаҷон. биё барем рачка дар кор шава барои ту ташкилӣ мекунем. гамгес акаҷон. домана аз нигоҳ кардести? камерора нигоҳ кардести? чибанги акаҷон? камерора нигоҳ ку даҳани дара на аз нигоҳ ку. гамгес акаҷон. ассалому алайкум занакҷони ман. салом алейкум. ман нафаҳмидам. одам бояд шавҳарша ҳамин хел пешвоз гира? бояд чӣ хел пешвоз гирам? туфлима хоҳарам хара, киртама апам хара. и хеле шудорӣ ба ма чӣ дар кор? занакҷон, ҳамин худат набудӣ мегуфтӣ ки мардак Россия нарав, ягон давлат коркунӣ нарав, як тика нон ёвем қатъиян фарзандак монда болои сари ҳамин бачаат бошӣ. ин рӯз шида бо қатъи ман хеле гап мезанӣ. эҳа, ҳарче ки ҳамин як хонара падарам харида будай. агани бо ту ворид дар кӯча мемондем. чӣ ба вақт шида наистоди хизмати очаи мара кунӣ? чӣ ба дар хонаи очаи ман наистодӣ? хебиёравем мардак хонаи падари май падаркам кадай, хебиёравем 1000 бор каштари мара гирифтӣ, хестӣ омадӣ местодӣ, хизмати хуштоманд мекардӣ. имрӯз мара минат намекардӣ. ёфти ту ҳамин гапа.
намефора чор тарафат қибла. Рав зани ёв ки хизмати очата кна. Ма дига қатти зиндагӣ намекунам. نبرو نبرو بیرون برونای تن بشوی کاخشیدن آسانای سمیر بای اوی در این نمیشم چی میکنی در اینجا سمیر جان سمیر جان سمیر جان همی یک عمر زن گفتی فرزند گفتی خانه در گفتی آخی همو زن و فرزند همو رفته در گورت نمیدرویم همو دستگیرت نمیشوند амак ها хато мекунӣ چه зани хуб як давлате фарзанди хуб неъмати худованде агар мо фарзанда хуб тарбия кунем агар фарзанд калон меша номбардори падар мешавад номбардори ватан мешавад фарзанд худаш дар гур намедирояд фарзанда ки мо нағз тарбия кардем агар дар намозаш ки як дуо кард анаму дуои авай мебиёяд дар гури мо медирояд амакҷон самирҷон омо ҳамсояем ҳар бега мебинам ку ноэҳтиромии ҳамо келина ҷангу ҷанҷолотона мешнавам ку бачаҷон سمیرجان همین در بکشو خیر سمیرجان زنده باش майла эҳтиёт кунӣ хутунам зиндагӣ пастию баландиҳо дорад пага нашавад ки бо нагуфта будигӯ самирҷон як коса об боша нони қо ман бо ту бошам зани вафодор ва содиқа хоҳам шуд бовар кунам эҳа ҳарче ки ҳамин як хонара падарам харида будай агани бо ту воришу дар кӯча мемондем
гуфти ту ҳами гапа? Намефора чор тарафат қибла. Равзани ёки хизмати очата кна. Ма дига қатти зиндагӣ намекунам. бачаам тинҷия дар ин шабӣ? Тинҷия уча. чӣ шуд? Очаҷон, бо ин зани беақл дигар зиндагӣ карда намешавад. тоқатм тоқ шуд. бачаам дар вақташ гуфта будам ки онҳо оилаҳои сарватманданд. почаатро ба чени курпаат дароз кун. додувоят оламро гирифт. гӯш накардӣ. нав насиҳатҳои ман ба гӯшат даромад. хотири эҳромҷон, ақлатро кор фармо. ӯро ятим накун. ӯ ҳоло ҷавон аст. ҳамааш хуб мешавад. очаҷон, дар вақташ ман хаёл кардам ки ин мара то охира дӯст медорад. дар ҳама пастии баландӣ зиндагии қатъи май. бовар кунем дили ҷигар ман хурдай. охай худо ба шукр ҳамин таксида ҷимидестем. ҳазор бор шукр ягон камбудӣ нест. чени ризқ рӯзӣ зиндагӣ ҳаст. ёфтесем, хурдестем. шарт нест ки акамо ҳамун ранги миллионер зиндагӣ кунем. хонара падари ман харидай. хонара падарат харидай вақт шуда чӣ ба наистоди дар хонаи очаи ман зиндагӣ кунӣ? чӣ хонаи очаи ман чӣ камбудӣ дошт? биё равем дар сексия зиндагӣ кунем. биё бирем хона. фарқиш чӣ хонаи туву ман? намешава оча. дигар қатъи духтар зиндагӣ намешава. ин духтар дар ҳаёт духтари хуб набуда оча. дар ҳаёт як бор хато кардем очаҷон. бачаам ҳоло ӯ ҷавон аст. меҳрубонӣ кун. сухани хуб гӯ. зан аст. ба меҳрубонӣ ниёз дорад. ҳамааш хуб мешавад. дар вақташ дилашро ёфта будӣ. боз меҳрубонӣ кун, дилашро ёб. оянда ҳамааш хуб мешавад. агар хоҳӣ дуои маро гирӣ, ӯро ятим накун. хез рав пеши зану фарзандат. зиндагиатро хуб кун. ҳамааш хуб мешавад. хотири рӯи эҳромҷон, зиндагиатро мустаҳкам кун. кани хез пеши зану фарзандат ба хонаат рав. оча, намедонам чӣ кор кунам, намедонам чӣ гӯм. дилам ҳами духта мондай очаҷон. дигар на зиндагӣ мефораман, на ягом чӣ. ҳоло ӯ ҷавон аст. ҳамааш хуб мешавад. зиндагӣ пастию баландиҳо дорад. ба ҳамааш тоқат кардан лозим. ассалом. салом. очаҷонаш чӣ кор карда истода боша? бачаҷони ма чӣ мехӯрда боша? ғайр аз шир дар ин хона бо чие ки хӯра? очааш ба куҷо нигоҳ карда истода боша? ба зани ҳамсоя. намедонам ҳасуси кирташа хӯрам ё тиловориёша. шавҳараш ба вай лексус харидай. ту ба ман як курта ҳам харида наметонӣ? ӯ рӯзаку курта харида будум. куртаи харидагита як сол шуд. ма чӣ маъракае равум ҳамун куртара мепӯшум. ма шарми ҳамин либосҳои кӯҳна ма дигар як маъракаи хешута бо рафта наметонам. занакҷон, як чӣ мегӯм аёдат наброр. ҳама вақт шукрона кун. инсонҳое ҳастанд ки орзу доранд ба мисли ту фарзанд дошта бошанд. инсонҳое ҳастанд ки орзу доранд ба мисли ту хонаву дар дошта бошанд. инсонҳое ҳастанд ки орзу доранд ба мисли ту шавҳар дошта бошанд. ба зани ҳамсоя чӣ нигоҳ мекунӣ? мегӯям ба худододагон ситеза макун ки худододагонро худо додааст. ҳаёт дар пешаи худо моро метия. ҳеҷ гап не, а ҳеҷ кам нестем. очаҷон. лабай бачам. ош мепазен.
با این دادایت ما هیچ وقت به آش نمیرسیم. بچه جان حالی ما پول میتیم قطعی اوچش رفته بزرگ خرید میکنین بگونی آش میپزیم ها مایلش تایور شو ما کار میرم تا بزرگ همه برامه فرورم یکم چی خرید که بیو مایلش اوه همی زنک جون ما میبینیم همه پرابلم های زندگی ایدو میبروی احرام خطی کی موندی؟ احرام؟ زرینه را گفتم نگاه میکند. خیلی نقص کرده زنک جون انی 300 سومون گیر یکم چی خر؟ ما با این 300 سومون چی خرم؟ روغن گیرم، گوشت گیرم، ارد گیرم. زنک جون از غرغوری تو را که همی سر ایودم برومده که حتی کرتای کوری ما پوشون آدمی خیل رفتار نمیکنه شوهر که سهر کار برومد زنک باید با وقتی خوش گسیل کنه خواهی همیش ده خدا با شکر گفتن در کار خدایی بد نکنه همش خوب میشه همین میشد کی میشد راستیگه با همین گپو من مونده شدم. Yanga جان بارش کن سه تاشت سوزی نغزی تنجی شوریک چه خیلی نغزی سوزی نوشگری کارو در همین جا هم هست هستم کو بیو ست کو ما بار کن مال گام نیست اکایت روحی گریز نیست ماه گیر ایشم گیر کاروی تاکسی چه خیل میشه رحمت گشت مایده های کن گام نیست یانگا 1 کیلو ایی گیرین اما سوزه دیگه اکم سوزه این تنجه بزرگ قیمتی شبی چند قشد نبودم هی همه قیمته اکد بزرگ نمی بیاید هی بیو بونگی سیرکور اکم نبونگی اکم روی کم بزرگ خواه وای روزی دروز کار دای هی یگون کلینت یافتن؟ ای کلو یافتن دختر زور کرتوی ناو رحمت تفلوی ناو رحمت نشی دایکو؟ ها رحمت اکم انگا گفتی یه سب چکت بگیره اولی میگیره کروش سوز شود انخی گپشی بزن ما ایلی میگومش جیگاش از حق دختر آهای همی کرود نموندی پشت نگاه کن یانگاجی ما برای مردگی مخی یانگاجی ما چم روی کن خونگه سورش نمی شود تو زنگیری؟ اوه چی بانگی؟ واه همراه ما ورید دکشیلو که یک دیرم نداری با زنگیری؟ او سیطورت را میگرفته باشه برای سوره را بگو که تا شوری دومسوزه لیک زوره شوری که ای همی شوخیات نموندی السلام علیکم و علیکم سلام
гардиш аэропорт. хуб шудааст. салом алайкум. мо аз ширкати сохтмонии абртекстил. маҳсулотро ки оварден ҳатман ба ман занг занед. хуб, саломат бошед. акаҷон як чӣ пурсем мумкин? бале бале пурсед. имрӯз мо як муштарӣ шинондем аз кишвари қазоқистон будем, ба ваё семен дар кор будай, ба мо визиткашона додан. ба ваё семен дар кор будай, шумо озе гуфте ки шумо дар ширкати сохтмонӣ кор мекунед. бале аз шумо ба мо тавсия наметиҳед ки кадом сементи хубай, мо ба ваё занг зада гӯем. хуаксин ғайрусимент беҳтарин симент аст ва онҳо метавонанд барои маҳсулоти худ кафолат диҳанд. ман ҳамчун мутахассис ҳамин чия барои шумо тавсия медиҳам ки ҳамин симент истифода барен, сименти хуб аст. ан ин визиткарташон метавонем ба ҳамин дар тамос шавем. хуаксин ғайрусемент аст? бале бале бародари азиз. саломат бошед акаҷон. раҳмати калон бародар. саломат бошед акаҷон. салом алейкум. салом алейкум. бухоро 82. хуб шудааст. аз шумо 8 сомонӣ. бахшиш апаҷон, шумо майда надоред? Чӣ? мо 1 сомон бақия дорем, шумо майда надоред? мебахшед, шумо вазифатон аст бахия додан. ёбед. хай монен дафъи дига мегирем. барои чӣ мегирам? вазифатон аст. ёбед бақияи маро. хай шумо 1 минут истед, ози ман майда карда мебиёрем. салом алейкум апаҷон, майда надоред? не додарҷон, надорем. салом алейкум акаҷон, майда надоред? не надорам. тағоҷон, майда надоред? 10 сомонара. надорам. апаҷон, майда надоред? 10 сомонара. як дақиқа. салом алейкум, ҳамин 10 сомонара майда мекардем. надорам ака. акаҷон, ҳамин 10 сомонара гире як дона 1 сомона хатия битиен. иқа одамо берам шидиян. хай ба хотири худат. ма биги бародар. ҳазор раҳмат бародар. ман ба ин 300 сомон чӣ харам? ту ба ман як курта ҳам харида наметонӣ? ба ин дадаи ту мо ҳеҷ вақт ба ош намерасем. бачаҷон, ай ба. маҳ бачаҷон, мон гирад бача аст. раҳмат хоҳарҷон. хоҳарҷон, як чӣ пурсам? майлаш. шумо шавҳар доред? бале. хоҳарҷон, то рӯзе ки шавҳаратон дар баратон ҳаст, қадри он касро донед. агар лозим бошад, хоки пояшро тори сар кунед. бовар кунед, аз рӯзе ки шавҳарам ба садама дучор шуд, аз дунё гузашт.
حالی مرا تنها خودم میدونم. خدا وقتی پسرچه‌ام بیمار می شود به بیمار خونه خودم تنها می دوم. یک پا می دوم. به بازار شکمی گرسنه خودم تنها می دوم. در زندگی مردهای خوب هم هستم. حالا که شوهر داری خواهر جان، به قدر شوهرت رس. خواهر جان، برای زن در زندگی بی‌مرد بودن خیلی دشوار است. باور کن خیلی دشوار است. حتی کارهایی که در خانه باید مرد اجرا کند خودت اجرا میکنی. خوشبخت باشید خواهر جان. تشکر برای سه. زیق نشوید اپا جان. خدا خواهد همش خوب می شود. مایلش نغز مانید. خیر. وقتی گلی باز مست و علس آمدیه؟ او شرم نمیداری در پیش همسایه ها؟ ما خانه همسایه نه، ما خانه خودم آمدم زنه. آخیر من نمیگویم که تو در خانه همسایه ای. او خیریت که من در دولت کار کردم. انا زنک هر دومان کار کردیم دولت. انا همین خانه را هر دومان دادگی. من از سحر تا بگاه در کاری دولت. بگاه باشد در آش سودا کنی. تو چی؟ مست و علست میگردی. شرم نمیداری؟ انا وای بچه همسایه سمی جان از سحر تا بگاه تاکسی میروند. بگاه باشد 2 سکش پول به خانه میآید. با زنش مینالد. اگر تو باری شوهر به میزد وای بر حال وای زن. گوش کن زنک. وای سمیر جان تاکسی دارد زنک. من نداشته باشم چی را بزنم؟ ما توی نمیگویم کار کن. تو اقلا ستونی همی خاندان شو. شد؟ نوشیدن بس کن. در تای سری کودکان صاف و سلامت در خانه شی. خوب شد زنک. شد؟ فقط ننوش میگویم. خوب شده است. بس میکنم. کی بس میکنی ها؟ کی؟ من کی نوشیدم. وای چی؟ چی است وای؟ این انتیسپتیک. کاش که همون کرونا ویروس تو رو دریاب میکرد. من هم خلاص میشدم و وای هم. بیفایده. گپ زدنی من بیفایده. از سر تا بگاه گپ میزنم. تو زیخ نشو. وای تو را نه. مرا میگه تو زیخ نشو. алло акаҷон салом алайкум. салом алайкум додарҷон, сӯзи хубӣ? мешава акаҷон, чӣ ҳол дорен? коро чӣ хел? бо чӣ проблема кадӣ? не акаҷон, туғрияй. дар ширкати газила кор дуромадам. ба дарсо чӣ мешава? то нисфирӯзира дарс мерам, баъд аз нисфирӯзӣ то бегонина дар иҷа кор мекунам. анаи гапи дига. молодец. худо эҳтиёт кун бачаҷон. бегонӣ ман хона мебиём, якҷоя қати очам мешинем. майлиш? хоб. алло, салом алейкум. салом алейкум. ширкати сомон такси шуморо гӯш мекунад. маркази саломатӣ рақами 13 як таксиро. баъд аз 2 дақиқа такси дар назди шумо мешавад. хоб, саломат бошед. ташаккури зиёд барои зангатон.
салом алейкум. ва алейкум салом. бародарҷон, агар имконият бошад, оҳистатар ронед. хоб шудааст. нигоҳ намекунӣ охир. ин хел бефаросатҳо бисёранд. асабонӣ нашавед. бародар, ама оинатона нигоҳ намекунем, мо одам бурдесем, ҳезум набурдесем охи. бародар, мо беақлем, тан беақлӣ. ҳайвон, пешаки гап мезанем. бародар, мо ҳайвон нестем, мо одамем. муна нести, пешаки бисо гап наза. майли ҳай кун. ҷа биё. худоҷон, мекушанд ӯро. восе марказа дар кӯчаи рӯдаки бухоро як гурӯҳ ҷавонон ронандаи восаи нақлии таксиро ла тукуб доранд. гурӯҳи зудамалро ба ҷои ҳодиса равон кунед. оба монда ҷош намефаҳмӣ гапа гадзила мезадая намефаҳмӣ гапма итагизалаи чӣ гапа инҷа ба айбу шарма намедонӣ шумо падару модар надоред шарму ҳаё нест шумода дан таниго ки хола буроед аз инҷа тез 101 125 мо дар ҷои амалиёт расм рафиқ генерал, амалиётро бо муваффақият ба анҷом расондем. дар рафти амалиёт 3 нафар ҷинояткорро дастгир кардем. ин бача дар хум дуромад тинҷӣ боша اگر روز کسی از من بپرسد که دیگر قصدت است این زندگی چیست بدو گویم که چون میترسم از مرگ مرا راه بغیر از زندگی نیست مرا راه بغیر از زندگی نیست حدیثم را کسی نشنید و نشنید درونم را کسی نشناخت و نشناخت درونم را کسی نشناخت و نشناخت بدی چندی که نام زندگی داشت سرودم را کسی ننواخت و ننواخت سرودم را کسی
ننواختون انداخت Умеда? Умеда? بابا چجا بچه‌ام تلفنی من کنی؟ در کیسه ما چجا من گیرین аката як занг занум дар хобам дуромад тинҷӣ боша э худое ин бача телефона намебардора тоба акат дар хобам дуромад хоб дидам телефонша намебардора тинҷӣ боша э худое акад ягон бор занг назада буд نه چجا زنگ نزده یکم ای خدا جان این بچه ساز باشه چی با تلفنش نمیبرداره аллакай шаб шуд и бача куҷо шуда боша хай ҳар куҷое боша оли мебиёя марҳамат ассалому алайкум ва алайкум салом марҳамат гузаред бачаҷон якдам ист рафиқ сардор фарзандони мо ҳамин корро бори аввал надониста карданд шояд мебахшедашон надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намекунад мақсади ҷазо ислоҳ намудани ҷинояткор аст
кун бачам, хаб кун, озир дадаҷонаш мебиёяд, ҳар чиз акмон мебиёрад. самирҷон, азизи дилу, шавҳари беҳтарину, ма дар пеши худо яке аз занҳои гунаҳкортарини рӯи оламу, барои ҳама гуноҳом маро бубахш. кӯшиш мекунам дар ҳамаи дунё барои ту яке аз занҳои беҳтарини рӯи олам шавам. роҳбари алоха, лабай гӯш мекунам. кӯшиш кунед ки мушовироне ки дар тамосанд, дар кадом ҳолате ки набошад, бо муштариён меҳрубонона рафтор бояд кунанд. фаҳмо? хуб шуда, сардор. сомон таксӣ, салом алейкум. маҷид гӯш мекунад шуморо. кай шуд ин кор? фаҳмо. ташаккури зиёд барои зангатон. як дақиқа, ман роҳбар қидиам суҳбат шавам. муҳтарам роҳбар, мумкин? бале, дароед. ба мо аз беморхонаи истиқлол занг заданд ки дирӯз як ронандаи ширкати моро латукуб карданд. айни ҳол дар ҳолати вазнин дар беморхона хоб аст. мо ин масъаларо дида мебароем. хуб. дилшод, лабай сардор. мошин омода аст? бале, омода аст. рафта тайёрӣ бин, мебароем. хоб шудааст. алло. алло, салом алейкум. салом. бахши шуморо аз ширкати сомон таксӣ ташвиш медиҳем. бале. бахши шумо оилаи самир мешавед? бале. айни ҳол самир дар беморхонаи истиқлол қарор дорад. нафаҳмидам. шумо чӣ гуфта истодаен? шумо метавонед равед, аз ҳоли ӯ бохабар шавед. саломат бошед. ассалом янга. ситораҷон, эҳрома нигоҳ кун. майлаш. самир ба беморхона афтодааст. хоб шудааст. ман зуд равам, кани чӣ гап аст? ман роҳбари ширкати сомон таксӣ мебошам. аз тарафи беморхонаи шумо ба мо занг зада гуфтанд ки як корманди моро дар раҳ латукуб карданд. мехостам ки айни ҳол оиди вазъи саломатии бемор аз шумо маълумот гирам. бале бародар, чунин беморро аллакай мо ҷарроҳӣ гузарондем. мутаассифона ҷигари бемор сахт осеб бардоштааст.
сардухтур агар ягон хизмат бошад кӯмак бошад барои ҷони ӯро ба даст овардан мо тайёр ҳастем. муассисаи мо аз ҳама таҷҳизотҳои тиббӣ таъмин аст. чизе ки лозим буд аз дасти мо омад мо аллакай кардем. боқӣ тақдири бемор дар дасти кирдигор аст. апаҷон, шавҳари ман дар ҳамин беморхонаи шумо афтодааст. ному насабаш хоҳарҷон. сайфу самир. шумо зир як дақиқа истед, ман ҳолати беморро фаҳмам, шуморо даъват мекунам, майлаш? оҳ худоҷон, гуноҳҳои мара бубахш. самир ҷони мара дар паноҳи худат нигоҳ дор. хоҳарҷон, шумо оромона рафтор кунед ки ҳолати бемор вазмин аст. рӯи бемор варам аст, шумо аз ин хавотир нашавед. самир, самир, чӣ шуд самир? самирҷон, ҳаёти ман, зиндагии ман, як бори дигар ту нақс шав. ман туро озор намедиҳам. самир, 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 самир. хоҳарҷон, ором бошед. як дақиқа берун бароед, мо ҳолати беморро дида мебароем. خواهرچرا برورد رفتنت قصدی غزل амбуларо биёред. قصدی شیرین сактаи дилаш ро дидан лозим. قصدی یک مردی مسافر به پناه و سر سپرده به شزار خالی من برده دستانی پاییز صد بهارایت ولیکن برنه نگردی تو هرگیز خانه خالیست خانه ای ما خانه ای قشنگ و زیبا خانه خالیست همه سرسان خانه بی تو مثل زندان خانه خالیست خانه ای ما خانه ای قشنگ و زیبا خانه خالیست همه سرسان خانه بی تو مثل زندان پشت سر افسانه گل پیش گل باغی خزان پوش یا که من باید بمیرم یا تو را سازم فراموش سختی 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 سخت است لحظه تلخی جدایی لحظه که رخت بندی باز پس دیگر نایی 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 خانه خالیست خانه ای ما خانه ای قشنگ و زیبا خانه خالیست همه سرسان خانه بی تو مثل زندان خانه خالیست خانه ای ما خانه ای قشنگ و زیبا خانه خالیست همه سرسان خانه بی تو مثل زندان
قصدی غزل بود، قصدی شیرین و سروده، قصدی یک مردی مسافر به پناه و سر سپرده. خانه خالیست، خانه ما، خانه قشنگ و زیبا، خانه خالیست همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان، خانه خالیست خانه ما، خانه قشنگ و زیبا، خانه خالیست همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان. پشت سر افسانه گل، پیش گل باغی خزان پوش، یا که من باید بمیرم یا تو را سازم فراموش. سختی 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 سخت است، لحظه تلخی جدایی، لحظه که رخت بندی، باز پس دیگر نایی نایی نایی. خانه خالیست خانه ما، خانه قشنگ و زیبا، خانه خالیست همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان، خانه خالیست خانه ما، خانه قشنگ و زیبا، خانه خالیست همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان. رفتنت قصدی غزل بود، قصدی شیرین و سروده، قصدی یک مردی مسافر به پناه و سر سپرده.